Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯз тарзи тайёр намудани салати осонак барои шумо пешкаш мекунам. Тамошо кунед. Зилёни горошек, шипроти, майонез, картошкаи обҷӯшон, свеклаи обҷӯшон, лаблабу ва сабзии обҷӯшон, боз тухми обҷӯшон дар салати мо меравад. Инам инҷа гирифтагием картошкара, якум картошкара мечинем дар ҳамин қабати якумаш. Бисёртар майонез мекунем, ки камтар қабатҳои мо хеле ғавзтарай. Ва камаки бо намакам мепошем ай болош, ки хеле намак надора, хеле таъмуш хушрӯ биёяд. Хай намакам бо ба чашми ҳар як одам мефаҳмад чанд қадар кардан дар кор. Ана мехе болошда шпротира мемонем, як ами банкача шпроти мерава. Баъд сабзира картошкам ки бисёр буд 2 қабатш кардам, сабзи камтар 1 қабатшу тамом. Лаблабурам бисёрай 2 қабатш мекунам. Баъд тухма ҳамаша ҳамихел тиёрка кардагиам тайёр. Ҳамаша обҷӯшон мекунем. Ҳамаша як ябора меандозем, меҷӯша. Ман лаблабуву ҳами тухм, картошка ҳамаша як чизда меҷӯшонам. Картошкада ҳеҷ чида сирхӣ намезана. Ҳамихел пӯстошон қатӣ меҷӯша, ҳамихел яхел ҳамаш мепаза. Тухма барвақттар мегирам, қатӣ картошка бо сабзи қатӣ лаблабу меҷӯша оста то шудан шона. Инам хе дӯстони азиз, қабат ба қабат мечинем. Майонеза михел ҳар як қабатшда ба ҳамо хоҳен ба қошуқ бирезен, хоҳен ба айпачкаш ҳамихе кушода андозен. Чӣ хеле ки бо таби дили хутон мешакен майонеза. Бисёртар кунем бо хубтарай, ки майонезаш бисёр боша, бо лаззат мешава ҳами салат. Раҳмати калон дӯстони азиз, барои бо дуои шумо хеле беҳтару саломатим хубтар шуд. Ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо, ки ҳамихе дуои нек доден. Барои видеои чанд видеое, ки комментҳои хуб навистен, ҳазор раҳмати калон. Чанд рӯз буд ҳамихе наворора барои шумо кардам. Ва акл сар мешава влогово, кулинария. Ба шумо чизе ки маъқул боша дар комментария нависен, ки влог боша ё бисёртар пухтупазо боша, ки шумо да ҳамон шавқаш тамошода бисёр боша, ҳамонша нависен. Ман ҳатман барои шумо хулоса мебарорум, ё влог шава бисёр, ё кулинария. Галасават кунен, иншолло ҳамихел мешава видеоҳо. хоҳиши подписчиков бисёрай барои пухтупазо. Ман ҳамаи хоҳиши шуморо дар як коғаз нависта мондагиам, ки иншолло фаромӯш накунам. Ҳамаша тайёр карда, тортои чанд намуд торте ки навистен, ҳамаша иншолло тайёр мекунам. Влогои ояндада пухтупазода ҳамаша монтаж карда шумода пешкаш мекунам бо роҳи осон. Ман ҳамин кӯшиш мекунам, ки бо роҳи осон шава барои шумо тезтар айхид кунен. Ҳамон чизе ки дар хонаи шумо ҳама ҳамин чизо боша. Ягон хел бемушкилӣ пухтатонен. Иҷода ҳами болошда камтар хостум украшени шава. Ҳами зилёни горошка хеле метонистам, ки бирезам ҳамаи ҷошда. Або хостам, ки фигураи ангур бори шава. Тамошо кунен, осонака ҳами ранги ангур бори аввал паст такак мечинем, ба болоша бо пуртар мекунем. Ҳамихе зилёни горошка бо агар ки хоҳем, ки нихе майонезош натова, аки барои хӯрдани кӯдако буд. Мешава, ки ягон маъракаву ягон ҷашнда ҳамихел тайёр кунем. Зарди тухма ҳамихе болоша ҳамаша зарди тухм мекунем. Ба ай болош ҳамихе нақши ҳами ангура мекунем. Беҳад хали ҳам хушрӯ мешава, майонезош наметова. Хай бо ҳар кас ҳар хел фантазия дора. мада ҳамин хел маъқул шуд. осона и салат ҳамаша як ябора меҷӯшонена, тиёрка карда мечинем. Аки и ами қолаби торт хушрӯгиш дар чия, ки як ҷо места кругли ягон ҷош намебуре, салат дар як ҷо як хушрӯак меша. Бе қолаби торт ҳам мешаю, аки бои хали бо осонтарай.
ҳай салат ама паста яъни тайёр мекунам. Дар канали ма бо чандтай ҳами салат астай. Бе ҳаму шпротишам астай. Меша мурғам бикунен ҷои шпрота. ҳаму шпротам накунен ҳам хе бамаза мешава ки ман ҳам холишам мекунам. Авашнои салатш мегӯ. Бамаза мешава. ҳай бо чанд қабат шуд бо баланди хушрӯ мешава. ҳай бо свекла чизе ки организмда фоиданок. инам хешморам тайёр кунен. бихӯрен бамаза мешава. имрӯз рӯзи харидкунӣ будай дӯстони азиз. омадем ҳами мега силквейк торгови центре ки мода наздикай. камтар харид дорем. ҳами зимни обув хариданиям. барои худам як бор шопинг шавам будам. фақат фарзандода мегирем. хай худо ба шукр. ҳамишдам худам дам гуфтум бе як бор харид кунам. акумайқа бисёр да чизи чораи барои либос барои худам завқ надорам. фақат мехоҳам ки фарзандом хушрӯ пӯшава ами зиндагӣ да ами чизои кухнида ҳавас дорам. худам дам акам чизе ки дар кор боша зарур боша ба мерам мегирам. худам да имрӯз якта сапагӣ гирифтам. хона мерам шумода нишон метиҳам. ай кари сапагӣ гирифтем. ҳай уҷода ҳамеша дута мегирӣ якта падарка мешава. беҳад сифатш мада маҳқул шуд. ами кари мардак як рӯз гирифт маҳқул шуд. гуфтем биё хай мора мерем ай ҳамуҷа мегирем. иҷа буромадем барфай хай тарафҳои мода ҳама иҷада дар берун харид мардам дар ханакӣ ҳам қаханакай. ози хона мерам насиб карда боша ба нишон метам чӣ намуд гирифтем. ҳамқа бисёра нигоҳ мекунӣ намедонӣ кадомиша гирӣ. як соат ҳамуҷада нигоҳ карда шиштем. бо ман ҳар чиза маҳқул намекунам. ман ҳамия корвонам ки мерафтам ҳамқа мекофтам ба таби дила кучхеле ба чени дилат ҳамхе мековӣ чизи ба дилат намеёвӣ. хай ҳозир нархи наво беҳад дигаргун шудагиай. ҳамиҷа бозори корвон ҳамаш яхела чизи нағз дар ҳамаи ҷо қиматай. ҳозирам хеле як вақти шудае ки чизи нағз бигирӣ бо хела мепӯшӣ. чизи арзон качестваш бо ҳамиҷадам буд. чизои арзоншам буд. скидкаш қатъиан буд. хай ман якта средниша гирифтам. на қимати бад на арзони бад. чизе ки бо ҳам качестваш маҳқул шавама. ба қуввата ки хеле мягкӣ боша ҳами обуфа бигирӣ. намхе дӯстони азиз бо мо бошен. ина дӯстони азиз обуфҳои гирифтагии ма тамошо кунен. инам хали ира якумша ак нишон метиҳам. ай бачамда гирифтам сапагӣ. ини ира ай ҳама ини ҳамира қимат гирифтам. ҳар рӯз мактаб меравам мебӯя. ҳам качестваш беҳад маҳқул шуд. качествашам нағз ҳам дарунашам ғавсаки гармак ҳам баланд. ҳами дарозии обув баланд боша гудакай ба дирни барфора меравад. иҷода аки барфуш беҳад барфи ки баланд мезана. хайра ҳам ки то тоза мекунанд гудако мактаб то рафтаншона дирнои барф медроянд. баъд иҷода гирифтем вақте ки дута мегирем якта падарка метиҳа ва иша ба мардак ма падаркаша гуфтам биё мардак да гирем. пешакӣ агани гирифта будан сапагӣ хучонда. ана и сапагира худам да гирифтам. намедонам падоша бинен хали
Ака паст нагирифтам ки ҷада барфош баланда таги пом хунук нахӯра. Ҳайчихела яки магазин ягон ҷо меравем. 2500 российский мешада. Ака ҷа рублям дора. 2499 рубл мешавад. Нам хеле гирифтам. Ҳай нежния ака хел ягон чӣ надошта боша гуфтам. Хай бо ами кам барои модаш замочек доштае бараш. Хай хали кожашам нормальный маҳқулам шуд. Хушруак хай меша худам да маҳқул шава шуд. Инам хали дим параш. Ихе сапагиёи баланди дарозам ҳастай кумада вапше маҳқул нест. Хай хали барои ягон кор бикунан ҳар рӯз бипӯшам бираванд мешавад. Мо ами як мебуроем гуфтам нормальный боша шуд. Ами сифатш маҳқул шуд. Муҳим сифатше. Ини бачама бинен чихе ваяйда ба қувватаки хушро нархи 3000. 3000 российский. 400 чанд сомон мешада сомони қатӣ. Аму рублёш будаги қатӣ нағзае ки бисёр вақт тенгера намефаҳмам подписчико. Тамошобинони азиз, омадам бо магазин рафта будам. Нав омадам ай магазин, супермаркет. Хай зелен гирифтам, укроп гирифтам, бодрин гирифтам, бодрин гош қадарияй, парникай, хай меша салат мекунем. Баъд гирифтам помидор. нон надоштам, нон гирифтам, хлеб наёфтем. Гирифтам иҷада шир гирифтам. Хай 3 литра шир. Баъд қанд гирифтам. Шир мода 6 сомона 1 литраш. Ам хали пакетико. Коробкагиш бо қиматтарай. Инам хали қанда кана беҳад нахс мебинам. Инами қанд кило ями қанд 25 сомонай. Килош 25 ё 22 ам қамиша. Гирифтам дар 12 сом боша, дар 12 сомон мешада. Ба тоҷики ҳам бугум барои подписчикои ма бисёр дар Тоҷикистон ҳам ҳастанд. Нархи навои Қазоқистон. Инаи қанди ирисай. Ай дандон мемониву неким хай ба мазаакай. 400 тенге. Ирам вай нағзай 400 тенге шами мешавад 11 ё 12 сомонда. Ҷа 400 чанд граммай. Баъд хали печенька всегда мегирам ба мазаакай юбилейниай. Хай чупа чипс ба Зайнаба мегирам ам хали. Баъд гирифтам хали колбасни сир, амина муч беҳад ба мазай. Мяхкай мулой макай. Колбасни сир чанд сум боша? 17 сум ай чанд сум ай хали? 15 сум, 15 сум дай. Ман қами нархош кам бо хато мекунам. Ё я сомония, ё я сомону 20 дирам ба фикр мешавад. Баъд гирифтем хай кетчуп гирифтем. Кетчупуш 9 сомон. Кефир гирифтем, кефирам ами 9 сомон. Баъд ини сок арзон будай. Чанд бошад ами намуд мегирем 12 сомон ай 2 литр қариб 1900. Баъд гирифтум майонез муда 15 сомон ай. Ишам нархавай буд сир буд 5 сом 4 сомон меша ба фикр макарон 400 грамм ай. Шакар 2 кило зиёд шакар гирифтам. Шакар 20 сомон шуд. Баъд гирифтам ани макарони килоаки 1 килош 6 сом буд. Иҷада зиёдай. 1 кило 1,5 кило 1 кило 400. Гирифтам киви гирифтам хали хчом тайёр кардагиам 12 сомон мешава. Баъд гирифтам тухм. Хай тухмода тухм 30 сомон. Баъд колбаса гирифтем. Хай колбаса 45 сомон да. Буд колбаса нағзай. Инам ХАРИД мо кардем, ам ХАРИД 300 сомон шуд. Фақат яки сабзира нишона додам. Сабзира халденда мунду. Инам хай нормальния нархаш. Уқа бад нестай, қимати бадам нестай, нормальния. Инам ХАРИДи мо.